қаблан дар даромадгоҳи ноҳияи шаҳри нав аз набудани терминали мусофирбарӣ воситаҳои зиёди нақлиётӣ ҷамъ гардида барои рафту омади ронандагону мусофирон мушкилӣ эҷод мекарданд. анакнун ба хотири аз байн бурдани ин муаммо бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав ва дар ҳамбастагии соҳибкори маҳал Зафарҷон Аюбов як терминали мусофиркашонии замонавӣ дорои ҳуҷраҳои кории кормандон, толори мусофирон, тавофуқгоҳ ва нуқтаи шустушӯи мошин мавриди истифода қарор гирифт. бояд гуфт ки аз ин ҷо автобусу мошинҳои кироя ба самтҳои шаҳри Душанбе, Ҳисор, Турсунзода ва минтақаҳои гуногуни дохили ноҳияи шаҳринав равона мегарданд. зимни кушодашавии иншооти ҳаётан муҳим роҳбарияти ноҳияи шаҳринав ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Акрамзода иштирок намуда қайд карданд ки амалӣ гардидани чунин тадбирҳои созандаю ободкорона аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми шарафманд хусусан соҳибкорони ватандӯсти минтақа ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷиҳати самгузорӣ дар ободии маҳал ва муҳайё намудани шароити созгор баҳри ҳамватанон дастгирӣ менамоянд. дар асоси супоришҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо ҷалби соҳибкори маҳаллӣ Аюбов Зафар ки дар ноҳияи шаҳри нав то ҳол терминали мусофирбарӣ набуд, сохта ба истифода дода шуд. қобили зикр аст ки дар ҷамоати деҳоти шаҳри нав 59 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда, имрӯз ҳамон 59 ададаш сохта ба истифода дода шуд. мардуми ноҳияи шаҳри нав кӯшиш менамоянд ки баҳри боз ҳам зебову обод гардонидани ноҳияи азизамон ва ватани азизамон саъю кӯшиши худро ба роҳ монанд. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти чуст назди хоҷагии деҳқонии ҳоҷи аҳмад як корхонаи паррандапарварӣ сохта ба истифода дода шуд. бояд гуфт ки айни замон дар ин ҷо наздик ба 15 000 чӯҷа парвариш меёбанд. мутахассисон ҳангоми суҳбат мегӯянд ки парвариши чӯҷа заҳмати бисёрро талаб мекунад. бояд ҳамеша ба обу дон ва ҳарорати фермаи мурғпарварӣ диққати ҷиддӣ диҳанд. ҳозираш ва 14 000 чӯҷа оварда мана имрӯз сар додем. Мана имрӯз рӯзи дуюм ки фаъолияти кори сар шуд. маҳсулотҳои хӯрокия мо ҳозираш аз Ӯзбекистон овардастем ки ҳозир маҳсулотҳои ватанӣ буромадагӣ мо бо ватани ва маҳсулотҳои ватанӣ ҳам кор мекунем. ин чӯҷаҳоя тухми туркӣ буд, аз Туркия овардагӣ буданд, дар ҳамин худи Тоҷикистон истеҳсол карда буроварданд. чӯҷаҳо бисёр чӯҷаҳои босифат, аълосифат. бояд зикр кард ки дар ҳамаи 7 ҷамоати деҳоти шаҳраки ноҳияи шаҳринав ки наздик ба 500 иншоотҳои таъиноти гуногун ба истифода дода шуд, ҳазорҳо нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида шукргузорӣ аз ватани тинҷу обод зиндагии хешро пеш мебаранд.